Салом, бинандагони гиромӣ. Гуфтугӯи мустақими телевизиониро бо иштироки намояндагони Агентии сиёсати зидди монополӣ ва дастгирии соҳибкорон назди Ҳукумати Ҷумҳурӣ манзури шумо мегардонем. Бинандагони гиромӣ, аз бас ки барномаи мо мустақиман пешкаши шумо мегардад, шояд ки раиси ин мақомот Раҳмоналӣ Амиров расида биёянд. Дар намоиши имшабаи мо инҳо иштирок доранд: Ашуров Амонулло Шонаевич, муовини раиси Агентии давлатии сиёсати зидди монополӣ ва дастгирии соҳибкорон назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Қурбонов Давлатназар, сардори шӯъбаи танзими фаъолияти субъектҳои монополияҳои табиии Агентии давлатӣ, Шарипов Анвар Раҷабович, сардори шӯъбаи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагони назорати фаъолияти рекламавии Агентии давлатӣ, Тоҷиддинова Зебохон Сангиновна, сардори шӯъбаи иттилоот ва таҳлили иқтисодиву ҳуқуқии Агентии давлатӣ. Хуб, қаблан шуморо ба ин даргоҳ хушомадед мегӯем ва ба суҳбати имшаба, ба суҳбати имрӯзаи мо омода бошед. Бинандагони гиромӣ, шумо имкон доред, ки дар ҷараёни намоиш тавассути телефонҳои 21 66 44, 21 48 82, 21 69 17 ва 21 56 10 бо мо дар тамос бошед ва ба суолҳои худ посух бигиред. Хуб, ва инак суҳбатро оғоз мекунем. Муҳтарам Аманулло Шонаевич, чуноне ки мо огоҳӣ дорем, рушди соҳибкорӣ ин рушди иқтисодиёти кишвар аст ва аз таъсиси мақомоти шумо як сол пур мешавад ва зарурати ташкили ин мақомотро шумо дар чӣ мебинед? Марҳамат. Пеш аз ҳама аҳли кормандони Агентии давлатии сиёсати зидди монополӣ ва дастгирии соҳибкорӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳамаи тамошобинони Телевизиони Тоҷик сеҳатмандӣ ва бурдбориҳоро орзу намуда, нисбати Телевизиони Тоҷик, ки имрӯз ба мо имконият додааст аз наздик ба ин мақомоти навтаъсис шинос шудан, мо изҳори миннатдории худамонро баён менамоем. Ташаккур. Хуб, зарурати таъсис додани ин мақомоти давлатӣ аз чӣ иборат аст? Соли гузашта, аниқтараш моҳи феврали соли 2001, мутобиқи фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар раванди ин мутобиқи қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Агентии давлатии сиёсати зидди монополӣ ва дастгирии соҳибкорӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис дода шудааст. Таъсис додани ин мақомот дар ҷараёни ислоҳоти сохтори идораи давлатӣ ба сомон расонда шудааст. Мақсаду мароми ин мақомоти давлатӣ иборат аз пешгирӣ намудани фаъолияти монополистӣ, рушди рақобат ва соҳибкорӣ дар бозорҳои мол, инчунин назорати давлатӣ аз рӯи риояи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон оиди ҳифзи ҳуқуқи истеъмолкунандагон ва инчунин анҷом додани назорати давлатии рекламавӣ мебошад. Мо тӯли як сол зиёдтар агар вуҷудият дошта бошем, ин гуна мақомотҳо ҳоло дар давлатҳои муштараку манофеъ тӯли 10 сол амал мекунанд. Дар давлатҳои Европа бошад, ин мақомотро ҳамчун прокуратураи иқтисодӣ мешиносанд. Мо ба наздикӣ дар ҷашнгирии мақомотҳои давлатӣ дар Ҷумҳурии Қазоқистон, Ҷумҳурии Қирғизистон будем. Дар он ҷо ин мақомотҳо ҳаматарафа дар ҷараёни ислоҳоти иқтисодӣ, иҷтимоӣ, умуман дар ҷараёни ҳамаи дигаргуниҳои соҳаҳои хоҷагии халқ фаъолона иштирок менамоянд. Дар сохтори Агентии давлатӣ имрӯз шӯъбаҳои сиёсати зидди монополӣ, танзими фаъолияти субъектҳои монополияҳои табиӣ, шӯъбаҳои ҳифзи ҳуқуқи истеъмолкунандагон ва назорати рекламавӣ, Шӯъбаҳои дастгирии давлатии соҳибкорӣ, бахшҳои инвеститсионӣ, шӯъбаи ҳуқуқи таҳлили иқтисодию ҳуқуқӣ ва дигар бахшҳо вуҷуд доранд. Ташаккур. Муҳтарам Амрулло Шонаевич, баъзе суолҳое ки аллакай ворид шудан аз ҷониби тамошобинон ва гумон мекунам, ки Раҳмонали Амирович мешиданд, хубтар баррасӣ мешуд ва мо то ҳадди имкон интизори раиси ин мақомот мешавем, шояд то ин дам расида биёянд. Агентии сиёсати зидди монополӣ дар ноҳияҳо ташкилотҳои ибтидоии худро дорад? Агар ҳаст, мушаххасан дар кадом ноҳияҳо? Иброҳим Ашуров аз шаҳри Душанбе суол медиҳад. Хуб, мо дар дастгоҳи, бояд қайд намоям, ки дар дастгоҳи марказии, чӣ хеле дар боло қайд кардам, 92 нафар кормандони баландихтисос кор мекунад. Ғайр аз ин, мо дар ҳамаи вилоятҳои ҷумҳурӣ раёсатҳои минтақавии худамонро дорем. Дар вилояти Хатлон, Суғд, дар вилояти Бадахшони Кӯҳӣ, дар ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ, дар минтақаи Хатлон, ки онҳо сиёсати давлатиро дар соҳаи пешгирӣ намудани фаъолияти монополистӣ, дастгирии соҳибкории давлатӣ пеш мебаранд. Ташаккур. Хуб, суол ба Анвар Шарипов. Кадом субъектҳои хоҷагидор ба феҳрасти давлатӣ дохил карда мешаванд? Неъматов Субҳон аз шаҳри Душанбе суол медиҳад. Саломат бошед. Марҳамат. Субъектҳои хоҷагидорӣ, ки 35 фоизи молро дар далели, яъне аз тарафи мақомотҳои идораи давлатӣ ва ҳокимияти иҷроияи вилояти Суғд маҳдуд кардани рақобат дар соҳаи ҳамлу нақли мусофиркашӣ, ҳарчанд аз тарафи соҳибкорон ба чандин вазоратҳою ба чандин идораҳои давлатӣ шикоят накарда бошанд, лекин ин масъаларо, гиреҳи ин масъаларо агентии давлатӣ ба воситаи механизми худ ин гиреҳро кушод ва ҳоло чӣ чора дид? Мо аз тарафи агентӣ нисбати ҳуқуқвайронкунии соҳибкорон ва вайрон кардани қонун ба инспексияи нақлиётии Вазорати нақлиёт амрия фиристондем ва иҷрои амрияи мақомоти зидди монополӣ аз рӯи қонунгузории амалкунандаи зидди монополӣ иҷро кардани ин амрия ҳатмист ва дар мавриди иҷро накардани амрияи мақомотҳои зидди монополӣ бояд ҷаримабандӣ шавад ҳамон мақомоте, ки аз иҷро кардани амрия сарпечӣ мекунад. Вале аз тарафи Вазорати нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон ин масъала ҳал гардид. Бинобар ба назар нагирифтани қонунгузории амалкунандаи зидди монополӣ аз тарафи Вазорати нақлиёт фармоне содир шуда буд, ки дар он беҳисоби рақобат фармон содир шуда буд ва ин фармонро бо тавсияҳои агентии давлатӣ ин фармон бекор шуд ва ҳоли Ташаккур. соҳибкорон фаъолият доранд. Як чиз дигаро ман хотиррасон мекунам. Хуб, чун дар бораи ҳамлу нақли мусофиркашонӣ сухан гуфтед, дар аксари ноҳияҳо, махсусан ноҳияҳои вилояти Хатлон, нақлиёти байни ноҳияю деҳот барҳам хӯрдааст ё агар бошад ҳам, кам аст. Мардум ин қадар сарсону саргардон аст. Хуб, мардум истифодабаранда ё истеъмолкунанда аст. Шумо оиди ҳамин проблема чӣ чора дидед? Ба Вазорати нақлиёт ҳамкорӣ кардед, муроҷиат кардед ё ба ҳукумати ноҳияҳо? Дар ҳар, фарз кардем, дар ҳар хатти сайре, ки соҳибкорон бо мусофиркашонӣ ва боркашӣ машғул ҳастанд, иҷозатномаро худи инспексияи нақлиёти Вазорати нақлиёт иҷозатнома медиҳад ва агар дар он самти ҳаракат, дар он хатти сайр агар, фарз кардем, соҳибкорон мавҷуд набошанд. Махсус автобазаҳои давлатӣ ҳастанд, ки дар он самт кор мекунанд. Анвар Шарипович, чун имрӯз мо аллакай эълон кардем, ки истеъмолкунандагон як мақомоте пайдо шуд, ки ҳуқуқи онҳоро ҳимоя мекунад ва дар муддати як сол мақомоти шумо чунин амалиётро гузаронд ё не? Мо ба нақша гирифтагӣ ҳастем. Ташаккур. Агар ман дар бозор дукони иҷора дошта бошам ва 2-3 моҳ пули иҷораро аз касодии савдо супоридан натавонам, маро ҳимоя кардан метавонед? Рустам Ризоев, омӯзгор аз шаҳри Кӯлоб суол медиҳад. Маҳз агентии давлатӣ ваколат дорад, ки соҳибкороне, ки ба соҳибкорӣ нав шурӯъ карданд, аз баъзе андозсупориву аз баъзе чизҳо озод намоянд онҳоро. Ва дар мавриди худ агар Рустам ба мо муроҷиат кунад, мо кӯшиш мекунем, ки ба он ёрдам расонем. Ва гумон мекунам, ки имрӯз тамошобин ҳам миннатдорӣ баён мекунад, ки чунин як мақомоти қудратӣ бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурӣ ва ин месазад, ки имрӯз тамоми мақомотҳои қудратии дигар ташкилотҳои ҷамъиятӣ ин мақомотро, яъне мақомоти сиёсати зидди монополӣ ва дастгирии соҳибкоронро дастгирӣ намоянд, зеро ин чиз барои мо зарур буд. Дар дигар мамлакатҳои собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ ё хориҷи кишвар ин мақомот таи 4-5 сол фаъолият мекунад ва чуне ки шумо дар суҳбати пеша гуфтед, ҳамчун суди иқтисодӣ, прокуратураи иқтисодӣ фаъолият мекунад. Ва имрӯз бори дигар ман аз ҷониби тамошобинон, аз ҷониби он нафаре, ки ба мо суол медиҳанд, миннатдорӣ баён мекунам аз ин мақомот ва умедворам, ки дар шахсияти худ як ҳимоятгари дигар пайдо намуданд. Мо ҳам ин чизро умед дорем. Ташаккур. Шумо қарзро ба соҳибкорон ба ивази гарав медиҳед. Умуман шартҳои шумо чист? Қобилов аз ноҳияи Ленин суол медиҳад. Мо тибқи қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди агентии давлатӣ комиссияи қарздиҳӣ дорем ва дар доираи он низомномае, ки ин комиссия дорад, қарз дода мешавад. Лекин чӣ хеле ки ман дар боло гуфтам, ҳоло мо ба ягон соҳибкор қарз додагӣ нестем, то он ҳолате ки қарзҳои пеш додашудагӣ барнагардад. Ташаккур. Аллакай суоли ирсол гардид, бо боз қайд шудааст, ки ба Ашуров: ташкилоти шумо бо кадом бонкҳо фаъолият дорад ва маблағгузории ин бонкҳо ба тиҷорати хурд чӣ гуна сурат мегирад? Амонулло аз ноҳияи Восеъ суол медиҳад. Ҳамноми шумо будааст. Ташаккур, ҳамном. Мо бо Бонки рушди Осиё, Бонки умумиҷаҳонӣ ва ҳамаи бонкҳои хориҷие, ки ба ҷумҳурии мо ба сафар меоянд, барои ҳамкорӣ меоянд, албатта ба агентии давлатии мо меоянд ва мо ба онҳо ҳамкориҳои зич дорем ва дар оянда бояд мо ба сармоягузории хориҷӣ аҳамият диҳем. Ҳукумати ноҳия Восеъ аз болои хоҷагии деҳқонӣ ҳуқуқи фармон додан дорад ё не? Мирзоев Саид аз ноҳияи Восеъ суол медиҳад. Ана, ман ба маълумоти муҳтарам Мирзоев расонданиам, ки ҳамин қонуне, ки рӯзи 10 апрел қабул шудааст, ҳамонро бо диққат як бор хонед. Ягон мақомоти давлатӣ ба фаъолияти соҳибкор, хоҷагии деҳқонӣ мамоният шуда наметавонад ва касе, ки садди роҳи рақобати бовиҷдононаи ин соҳибкор мешавад, ба ӯ аз тарафи мақомотҳои дахлдор ҷарима баста мешавад. Ташаккур. Дар ҳамин суоли дигар суол гаштааст: оё агентии давлатӣ аз рӯи кори бонкҳо назорати давлатӣ мебарад ё не? Саидов Шониёз аз шаҳри Ҳисор, аз ноҳияи Ҳисор суол. Муҳтарам Дониёр, мо назорати давлатиро аз рӯи фаъолияти бонкҳо дар кадом самтҳо мебинем? Тибқи моддаи 37-уми қонуни бонк, қонуни бонкӣ ва фаъолияти бонкҳо, мақомоти танзимкунандаи зидди монополӣ ҳуқуқи назорат кардани хизматрасонии бонкӣ ва подоши бонкиро назорат карда метавонад, то ин ки ба монополӣ кунондани хизматрасониҳои бонкӣ роҳ надиҳад, ё ин ки ҳамун миҷозоне ки аъзои ин бонк ҳастанду бонки дигар мехоҳад ки хизматрасониро арзон кунаду ба он тараф муроҷиат кунад, ба ин корҳо роҳ наметиҳад. Тибқи мана ин моддаи 37-уми қонун мо ҳуқуқи назорат карданро дорем. Ташаккур ва гумон мекунам, ки тамошобин ҳам аз ҷавобҳои Амалло Шонаевич қаноатманд ҳастанд ва мухтасаран ҷавоб пешниҳод шуд. Ташаккур мегӯем барои ин. Бо кадом тарзу усул фаъолияти субъектҳои монополияҳои табиӣ назорат ва танзим карда мешаванд? Самариддин Намозов аз шаҳри Душанбе суол медиҳад. Ташаккур барои савол додан. Мутобиқи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи монополияҳои табиӣ, Агентии давлатии сиёсати зидди монополӣ ва дастгирии соҳибкорӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон танзими фаъолияти субъектҳои монополияҳои табииро дар асоси муайян ва муқаррар намудани нархҳо ва ҳадди ниҳоии онҳо ва инчунин муайян намудани истеъмолкунандагон ва дараҷаи таъминоти онҳо бо хизматрасонӣ амалӣ мегардонад. Хуб, ташаккур. Чун дар бораи нарху наво гап задем, Анвар Шароф, чунин аст як суоли ман. Имрӯз дар бозор, дар аксари бозорҳои шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои гирди атроф, тамоми Тоҷикистон, равғане ки аз завод истеҳсол мешавад ва равғане ки аз ҷувозҳои шахсӣ, ҳарду нархашон дар як поя меистад, ҳолон ки сифати якдигар аз замин то осмон фарқ мекунад. Барои танзими ин нарх агентии шумо чӣ гуна таъсир расонда метавонад ба бозори мол? Сифати амвол махсус мақомотҳои давлатӣ ҳастанд, ки назорати сифат ва бехатарии молро иҷро менамоянд. Нархро шумо чӣ гуна танзим мекунед? Нархро аз рӯи хароҷотҳои, фарз кардем, худи корхонае ки ҳамон маҳсулотро истеҳсол менамояд, ки, фарз кардем, маҳсулоте ки истеҳсол менамояд, барои истеҳсол кардани ҳамон амвол чӣ хароҷотҳое сарф шудааст. Шояд Амалло Шонаевич илова доред. Марҳамат. Тибқи қонуни нав қабулшудаи ҳимояи ҳуқуқи соҳибкорӣ ва дастгирии давлатии субъектҳои соҳибкорӣ, нархгузориро худи соҳибкор мустақилона муайян мекунад. Ва чӣ хеле ки ман гуфтам, он маҳсулоте ки давлат ҳам супориш диҳад, ки ин гуна намуди маҳсулот тайёр кардан дар кор, истеҳсол кардан дар кор, ба фурӯш баровардан дар кор, ё ки аз хориҷи кишвар ба ҷумҳурӣ ворид мекунад, худаш мустақилона муайян мекунад дар асоси шартнома бо давлат бошад, бо дигар субъекти хоҷагидорӣ бошад, бо дигар ҷамъияти саҳомӣ бошад, худаш мустақилона муайян мекунад ва ҳуқуқи тафтиш кардани нархномаҳои ӯро ғайр аз мақомоти андоз дигар кас надорад. Мана навигарие ки дар ин қонуни нав қабулшуда ҳаст, масъалаҳое ки соҳибкор суратҳисоб дорад, дар бонк маблағҳои худашро дорад, навигарӣ дохил карда шудааст, танҳо бо иҷозати мақомоти прокуратура сурат мегирад. Ташаккур. Бинандагони гиромӣ, хотиррасон мекунем, ки дар студия гуфтугӯи мустақими телевизионӣ идома дорад ва шумо имкон доред тавассути телефонҳои дар боло зикршуда бо мо дар тамос бошед ва ба суолҳои худ посух бигиред. Ва чуноне ки ба мо наворбардорон ишора карданд, вақти барномаи мо 5 дақиқа мондааст ва аз директори барнома Аброр Имомов хоҳиш мекунем, ки 5 ё 10 дақиқа дигар барои мо илова кунанд, зеро суолҳо зиёданд. Агар ҳуқуқҳои истеъмолкунанда аз ҷониби шумо ҳимоя нашавад, ҳимоя шавад, имтиёзҳои тоҷиронро кӣ ҳимоя мекунад? Зеро аксари тоҷирони хориҷӣ кафолати сифат ва стандарти молии худро намедиҳанд. Амонов, соҳибкор аз шаҳри Душанбе, суол медиҳад. Имтиёзҳоро мепурсандам? Бале. Ман ҳаминро гуфтаниям, ки он пешниҳодоте ки мо ба ҳукумати ҷумҳурӣ моҳи гузашта кардем, аз тарафи ҳукумати ҷумҳурӣ дастгирӣ карда шуд. Он техникаву технологияи наве, ки ба ҷумҳурӣ ворид карда мешавад, аз андозбандӣ тамоман ставкаи нолӣ дорад, озод карда мешавад ҳам аз андозу, ҳам аз боҷи гумрукӣ, 5% буд, озод мешавад. Ман боварӣ дорам, ки Маҷлиси намояндагон ҳам ин қарори ҳукумати ҷумҳуриро дастгирӣ мекунад. Ташаккури зиёд. Ва чуноне ки дар бораи нархгузорӣ ва нархномаҳо сухан гуфтем, ва имрӯз оё шумо гуфта метавонед, чӣ қадар нафарон ё чӣ қадар ширкатҳои хусусию давлатӣ ба Тоҷикистон сӯзишворӣ ворид мекунанд ва сӯзишворие, ки онҳо ворид мекунанд, рақобаташон чӣ гуна аст? Бисёр хуб. Агар кӯтоҳ карда гӯям, мувофиқи қонун дар бораи маҳдуд кардани фаъолияти монополистиву рушди рақобат дар бозори мол, бояд ки мо ба ҳамаи соҳибкорон, мана дар масъалаи ворид кардани агар маҳсулотҳои нафтӣ бошад, як хел шароит муҳайё кунем. Шароите набошад, ки ҳамин панҷ шаш соҳибкор ба ворид кардани маҳсулоти нафтӣ машғул бошаду халос. Агар чӣ қадаре ки рақобат дар байни онҳо зиёд бошад, ҳамон қадар нарх паст мефарояд ва бозори истеъмолии маҳсулоти нафтӣ ҳамон қадар дар бозори моли мо паст мегардад. Мо ба наздикӣ, чӣ хеле ки ҷамъияти саҳомии Нафрасон мувофиқи қарори ҳукумат якчандта субъектҳои хоҷагидориро вобаста карда буданд, ки фақат аз ҳамин ҷамъияти саҳомӣ бояд маҳсулоти нафтӣ гиранд, ба ҳаминҳо шартнома банданд. Лекин қонун мегӯяд, ки ба ҳама ҳуқуқи якхела додан дар кор ва дар бозори моли маҳсулоти нафтӣ рақобати боиҷдонона баранд. Ташаккур. Ва дар барномаҳои гузашта бо иштироки идораи Тоҷикстандарт, бо иштироки ҷамъияти саҳомии Нафрасон мо қайд карда будем, имрӯз сӯзишворӣ, яъне ки бензине, ки имрӯз ба шаҳри Душанбе, умуман ҷумҳурии мо ворид мегардад, маркаи 93 95 пешниҳод мекунанд. Дар асл он бензин маркаи 76 аст ва нархи, ки имрӯз ба мардум пешниҳод мекунанд, нархи маркаи 93 95. Сифати муайян кардани стандарти давлатиаш аз тарафи Агентии давлатии стандартикунонӣ ва сертификатсия назорат бурда мешавад. Дар масъалаи мавқеи ҳукмфармоии субъектҳои хоҷагидорӣ ин дар доираи салоҳияти мо медорад. Тибқи қонун, агар 65% дар бозори мол вай ҳисса дошта бошад, он гоҳ мо ӯро бояд маҳдуд кунем ва соҳибкорони дигар бояд ба бозори мол дохил шаванд. Ташаккур. Заминҳоеро, ки бо фармони президент барои соҳибкорӣ доданд, аксар вақт раисони ноҳияҳо кашида мегиранд. Чӣ кор кунем? Ҳодӣ Исмоилов суол медиҳад дар бораи заминҳо. Оиди ин масъала бисёр масъалаи мубрам аст ва доираи ин масъала супориши қатъии президент ҳаст ва моро ҳам ба наздикӣ водор карданд, ки доираи ин масъала мо фаъолияти амиқу аниқи худамонро бояд нишон диҳем. Ташаккур. Ба чуноне ки мо огоҳӣ дорем, ҳатто сафари хизматӣ ҳам доштем дар ноҳияи Восе, дар, агар хато накунам, хоҷагии Ғоиб Сафарзода, деҳаи Кадучӣ, аксари мардум аз замини президентӣ маҳруманд ва онҳо аллакай чанд мактуб ба унвони шумо дар ин самт чӣ гуна онҳоро дастгирӣ мекунед, чӣ гуна ҳуқуқи истеъмолкунандагонро ҳимоя мекунед? Тибқи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи дастгирии субъектҳои соҳибкорӣ, мо ҳимояи ҳуқуқи онҳоро бояд ҳифз кунем, бояд роҳ надиҳем ба ин кор. Агар муроҷиат шавад, мебинем. Барои кадом соҳаи соҳибкорӣ давлат имтиёзҳо пешӣ мекардааст? Боймуҳаммадов Карим аз шаҳри Душанбе суол медиҳад. Ҳозир бисёр соҳибкорон дар вақти вохӯрӣ бо президент ҳам гуфтанд, ба мо муроҷиат карданд, ки соҳибкори Қайд кардан ба мавриде аст, ки вохӯрии президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонов бо соҳибкорони ҷумҳурӣ, умуман идораи шумо ҳамин чӣ натиҷагирӣ кард? Дар он ҷо бисёр соҳибкорон савол дода буданд, ки ба собиқаи кории мо, мисол, мо соҳибкоримо дохил намешавад, соҳибкори инфиродием, дафтарчаи меҳнатӣ надорем. Акнун тибқи моддаи 17-уми ин қонуни нав қабул карда шуда, Собиқаи корӣ ҳисоб мешавад ва дафтарчаи меҳнатӣ тибқи муқаррароти ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бурда мешавад. Ва он нафаре, ки имрӯз дар бозор мешинад, метавонад, ки соҳиби дафтарчаи меҳнатӣ гардад? Акнун метавонад. Ба кӣ муроҷиат? Пеш набуд. Инро ба Вазорати меҳнат ва ҳифзи иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурӣ. Ҳамкории шумо чӣ гуна сурат мегирад ба Вазорати меҳнат, Тоҷикстандарт? Қаноатманд ҳастед аз он? Ҳамкории мо, агар ман кӯтоҳ карда гӯям, имрӯзам дар ояндаам бояд дар алоқамандӣ бошад. Ташаккур. Ва аллакай вақте ки вақти иловагие, ки ба мо ирсол доштанд, ба охир мерасад ва тамошобин ҳам аз наомадани роҳбари ин мақомот Раҳмони Амирович дар хиҷолат монд, ҳам мо, ҳам шумо. Ва гумон мекунем, ки дар намоишҳои оянда албатта Раҳмони Амирович иштирок мекунанд ва ин беэҳтироми нисбати телевизиони Тоҷикистонро такрор намекунанд. Ташаккури зиёд барои иштирокатон ва изҳори сипос мекунем аз ҷониби тамошобинон, аз ҷониби аҳли эҷодии телевизиони Тоҷикистон барои суҳбат. Бинандагони гиромӣ, ин буд гуфтугӯи мустақими телевизионӣ ва шумо имкон доред, ки дар оянда оиди ҳифзи табиат ва дигар мавзӯе, ки ба Вазорати табиати ҷумҳурӣ, Вазорати ҷангал тааллуқ доранд, ба мо суолҳо ирсол кунед, зеро намоиши минбаъдаи мо бо намояндагон ва роҳбарияти ин вазорат аст. То барномаи оянда сарбаланду пирӯз бошед.